бародароне ки дар шаҳри Москва қарор доред ва нияти гузаштан аз сарҳадро доред, ба шумо як бародари тоҷикро тавсиҳа медиҳем ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед, шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта аз сарҳад мегузаронад. худи он бародар дар метрои Котельники қарор дорад ва шахсоне ки аз ин метро дуртаранд ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ва худи онҳо шуморо аз ҷои даркориятон гирифта мебаранд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Як чанд рӯз пеш як видео када гидем оиди танзим, яъне ки тӯй гузаронидан аз ҷиҳати танзим чӣ хел мумкинай, чанд қадар мошин мумкинаю, мақсад чанд одам мумкинай, шартнома чӣ хел кардан дар кораи кати тарабхонаву кати санъаткор, ҳама амёра мо пешкаш када гидем, фаҳмонда будем ва дар ҳамҷа мо оиди яъне ки дар духтар қалин бурдан, сум бурдан ягон сухан гуфтагӣ набудем, барое ки дар қонун омадагӣ нестае ки мақсад ту ба фалон духтара бояд ҳамин қадар миқдор сум барӣ, қалин биспорӣ. Ба ҳамин хотир мо дар ҳамин бора гап назадем, барое ки ҳар кас вобастаи шароити худаш қалинпулӣ мебара метия. Ва уҷада боз оиди тӯи суннатӣ мо гап назадем ки чӣ хел гузаронида мешавад ва қонун ҳамира чӣ хел иҷоза додааст. мутобиқи моддаи 9 кодекси танзим омадагие ки хатнатӯй кардан мумкинай танҳо дар доираи оила, яъне ки берун аз оила киҳо мумкинай омадан дар хатнатӯй, мақсад хеша табори модари ҳамун фарзанд ва хеша табори падараш то шумораи 25 нафара мумкинай, ай зиёд мумкин нестай. ва дар инҷа бо меояд ки мақсад хатнатӯй кардан дар тарабхона бо санъаткорон ва дигар чизҳо мумкин ҳаст ё ки не? Албатта ки мумкин нестай. Чӣ хеле ки мо қайд кардем, ай 25 одам зиёд омаданаш мумкин нестай, танҳо дар доираи оила гузарондан мумкинай хатнатӯй. Боз иҷада савол ба миён меояд ки оё мисол дасти кӯдака ҳалол кардан, яъне ки хатна кардан дар духтур ройгона ё ки не? мутобиқи моддаи 9 кодекси танзим дар бораи хатнатӯй омадагиай, мақсад то 20 рӯзагии ҳамун тифла мумкинай ки бо таври ройгон дасти ҳамро ҳалол бикунанд. Баъд аз 20 рӯзагӣ аллакай пул пардохт карда мешавад. 60 сомон пул бо миқдори 60 сомонай дасти кӯдака ҳалол кардан баъди 20 рӯзагиш. Инак ба муроҷиат ба ҳамон бародарои ғариб ки махсусан мо дар ғарибӣ қарор доранд, бисёртар мо пурсон мешаванд ки оё аблава буд шид ё ки нашид. Бисёрии ҳамво ба ватан омаданиянд, яъне ки ба Тоҷикистон, ба ҳамин хотир буд шидани аблавара интизор буданд ё ки интизоранд. Савол бисёр метиҳанд ба ҳамин хотир ки мо биёем буд шидагия ё ки не? Бародарои азиз, аблава мутобиқи қонун рӯзи 27 нами ноябр, яъне ки 27 ноябр ба анҷом расид қонуни буд шидак. Не ки барои баъзе ноҳияҳора бо частора пир кардан то числаҳои 1 ё ки 5 аблава кардан мегиранд. Мақсад ки қонуни буд шидагия 27 агар ки частое бошанд дар ноҳияҳо ки солдат нараса, мумкин баъди ҳами 27 бо 4-5 рӯз дигар аблава кунанд. Ба ҳамин хотир хитон ҳисоб кунем ки баъди 27 4 рӯз 5 рӯз дигар бигзарад, чандум числа мешавад, баъд ай ҳамун метавонем худо хоҳад озод бигардем ё ки соғ саломат ба ватан барбигардем. Инак бародаро, як муроҷиати дигар бар ҳамаи бародарое ки дар мулки ғарибӣ, яъне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд муроҷиат мекунем. Агар ки шумо бихоем бо мо сари вақт тез барнома кунем, видео сёмка кунем, як шахсият моро спонсорӣ карданияй ва ё дар шаҳри Москва стоматология кардагиянд, яъне ки стоматологанд ва ё бародаро тоҷиканд. хитон медонем ки дар Москва, яъне ки дар Россия чӣ қадар нархи навои ҳами дандон табобат кардан ё дандон алиш кардан ё ки дигар чизҳо брекет задан беҳад ба нархи қиматай. Ба ҳамин хотир и бародарои тоҷик дар ҳамун шаҳри Москва як стоматология кушодиянд, хостиянд ки бародарои тоҷика дар ҳамунҷа дастгирӣ бикунанд, то ки ба нархи арзон биёянд дандонҳои худшона иваз бикунанд ё ки табобат бикунанд ва худшонам ячи нимча ҳамунҷа фоида ба даст биёранд. Ба ҳамин хотир ба ҳаматон муроҷиат мекунем, каселе ки дандонаш ғам метавад ё ки дандонаш шикоят дорад, ин ҳамин номерое ки дар экрана, дар ҳамин номеро занг бизанен, бигӯен ки рақамотон аз канали Юристиҷей гирифтем
бо ай ҳамун нархша мумкин арзонтар бигира шуморо табобат кунад дандонатона. боқӣ бародаро дар паноҳи худо бошед, дар канали Юрист Диҷей подписатсия кунед.